ассалому алайкум, мардуми сарбаланди тоҷӣ. тавлиди писар ва духтар аз Аллоҳи меҳрубон вобастагии калон дорад. духтар саросар раҳмат аст. баъзе аз мардони мо агар каси ҳам духтар таваллуд шуда гирад, ба ғазаб омада аз ҳамсарони худ ҷудо шуда партофта мераванд ё зани дигар мегиранд, то ин ки он зан ба вай писар таваллуд кунад. ҳеҷ гоҳ аз таваллуди духтар ношукрӣ накунед. шахсоне ҳастанд, ки ба нохуни фарзанд фарқаш не вай духтар аст ё писар аст зоранд. тарбияи дуруст ки кунед дар оянда хизмататонро бармегардонад. машав ғамгин агар духтар бизодӣ, ки аз духтар бовад пайваста шодӣ. басо духтар ки соҳиб тоҷ гардад, ба пешаш писар муҳтоҷ гардад. дар ин масъала паёмбари бузурги мо гуфта буданд, ки духтарро ҳифз кунед, аз ҳар гуна ашхос муҳофизат кунед, тарбият кунед. падаре ки аз таваллуди духтар ор мекунад, вай беномус аст. аз баъзе писари бадахлоқ, наркоман, арақнӯш, бадахлоқ як духтари ба номусу ки обрӯи падару модарро намерезонад магар хуб нест? фарзанд худаш неъмати бебаҳоест, ки ба миллионҳо онро иваз карда намешавад. мо бояд шукргузор аз худованд бошем, ки фарзанд додааст, ки ин неъмати Аллоҳ аст. то ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. мардумони бихраданд дар ҳар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон. гирд карданду гиронӣ доштанд, то ба санъам дар ҳаме дин доштанд. дониш андар дил чароғи равшан аст, ваз ҳама бад бартари ту ҷавшан аст. эй дареғо ки хиратмандро бошаду фарзанд хиратманд не, варчи абад дораду дониш падар, ҳосили мерос ба фарзанд не. марди бо фарҳангу донишманд бесабаб ҳеҷ гоҳ зану кӯдаконашро нима роҳ намекунад. худованди раҳиму карим фарзандони ҳамаи моро дар паноҳи исмати покат нигаҳ дор.